Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷайҳун, собиқ ноҳияи Қумсангир. Наворо сар кардем аз говҳои гусаладор. Гови гусаладори шведӣ савдо шидагиай, хати буқачаш. Анаи буқачаша тамошо кунед, чӣ хел зурай. Беҳад буқачаи базеб, бақувват, сутуну ғавс, мақсад 100% молай. Ана чочош бародаро, чочошам растаяни кушод кушоди хушрӯ дорад. Ана ба хотири ҳама гусалаш ки харидагиай. Ҳоҷи, ширша чанд қа гуфт ҳоҷи? Хоб, саҳаро бегад 10 литри, 20 литр шир дора гуфта фурӯхтагиай бародаро. Нарх навош 57 ҳазор сомонӣ савдо шидагиай. Наи гусалаш 57 ҳазор сомонӣ. Оз не ки ҷӯшидагиай мегам. Баъд манаи говам савдо шидагиай бародаро. Гови карпача якум гусола. Иш 21 400 сомонӣ савдо шидагиай. Гусолаш хуноҷинчиай. 21 400 сомонӣ. Якум гусола, гови ёш. Тамошобинои азиз, савдо шудааст гови гусаладор қатъи як гусалаи базебаш 19 ҳазор сомонӣ. Не ҳоҷибова савдо кардааст. 19 кардааст, ба фикри мо зибо хуш кард. Не гусалаша. Гусалаш нар боша мода. Вол нохуш ғалтидагӣ набуда. Ҳозир бо аниқ мекунем чанд қа шир дора, гусалаш чия. Мана чочош. Ана ҳами гов бародарон 19 100 кардан, уже гусолаш мода буда. 19 100 кард, ҳозирашта надодаиста. 20 ҳазор қапида шудаги ҳисобиш. Харидорам неки нархи хуб кардагия. Ина 19 200 ҳам шид ина. 19 200 шид, ҳоле ҳам набуда. Савдо шудестай хуноҷини шведи тоза, бузбалаи калон, буғуз будааст. Ай 3 моҳа гузаштагӣ буғуз будааст, ҳозир УЗИ меояд мега, 50 ҳазор харидор кардаист. Ай УЗИ гузаронда, баъд савдо мекарда. Беҳад гуноҷини базеб, пародаш хушрӯ, тоза, зотӣ. Зоти шведӣ. На бародаро, буқои средний мепурсед, на буқои средний барои бастан. Иш 10 ҳазор, иш 11 ҳазор. Ҳардуша бистам гуфтестай бародаро. 18 200 сомонӣ бозор ҳардуша якҷоя карда. 18 200. Калаш хушрӯча буда баъзе. Қафошам тамошо кунем. Қафош намона. Чӣ пародай? Чалиша ё тозаш? Чалишая? Афғонии чалиш бародаро, оча бача 2500. Бачаш нар будааст, такача. 2500 ай оча бача муомила дорад, 2100 бозор кардааст. Афғонира чалишай, хел тозаш нест. Ина бародаро ҳами така бузои афғонӣ мепурсанд, ина дута такаша ёфтем. Ино тоза шуда ине ки ина оча бача чалиш буд, ино тоза шудааст така. Хоб, 23 феврал, 23 февралда як сола шидагиай. Як сола ҳам аку гузашт, 10 рӯза чанд рӯз гузашта боша, ай 23 20 ҳамиқа. 9000 гуфтаиста буд бародаро, 8000 8000 чӣ мега? Дилим 8000 ай мега, 8000 боша бигирем мега ҳар душа. Бо аку муомила меша. Аку касе пурсад 9000 гуфтаиста, 8000 дилим 8000. Ман барои съёмка гуфтам, яка гуфт ки барои съёмка боша, ина рост гап занем. 8000 кадаган надодум гуфт, ина дилима 8000 ай. Касе харидор бигира мега, ҳар душа як ҷоя боша. Я марҳамат. А як сола нав гузаштагӣ ай. Пародои тозаш барои зодгирӣ ай чизе боша. 9000 муомила дора буқа барои бастан, буқаи средний бисёр ҳами тамошобинон мепурсанд, ина буқаи средний сип сиях хушрӯча базебак. 9000 нархаш муомила дора, 8700 сомонӣ бозор кардагӣ ай. 8700 саҳари бар вақт кард мега. Ҳозирашта надодааст бародарон. Марамат. Ин света бо хадавоя. Буқаи не бародар будааст. Подписчики мо буда. Хоб. Номроро гап зан ака. 900 10 18 80. Харидоро боша марҳамат. Ин буқача я подписчики мо будааст, наи бародар. Адрес куҷо ака? Калхозобод. Касе харидорай яке савдо нашава метавонед харидорӣ кунед. Хоб бародарон, нархи барро дар молбозори Қумсангир Ҷайҳун 2000 5 таш қишқорча будааст, дигарош мода. Абай оҷи. Ина бародарон бинен, ино ай шир биромадагӣ, алафхӯр, эмхӯр ба ҳузур мегирӣ, бонӣ мекунӣ. Ака бозор чанде кард ака? 1600 як ҷоя, 9 ташам. 9 та, ду таша болои моторолда будааст, ҳамаша як ҷоя 1600 мега пурсидаиста, ҳозирашта надодем мега. Ин нархҳои аниқай бародаро, хеле ноаниқ нест. Аниқ карда пурсида, баъд навор кардаистем. 4 та баррача савдо шид, 1450. Нархи зур шид неки. 1450. Ина барои шири бародаро, кам-кам сабуз пабузам бошад, кам-кам мехӯрад. 1100, 1100, 200, 1100 сумишам ҳаст. Хоб, амрош не калонош чен ҳамиқаш мега 1100 суми, иноша 1000 суми фурӯхтем мега. Е чорташ монда. Ана ҳамаш қишқор, молбозори Қумсангир. Чанд та иҷа оҷи? Як 13 та. А, 13 та будааст. Ҳамаш қишқор 2000 ҳа? 2100 суми муомила дорад. Чанди рафтеста? 2000. 2000 рафтеста. Shu akani taniganlar bitta bitta laykni bosib qo'yingizlar. Kommentariyada yozingizlar kim tanigan bo'lsa. Подписчики мо будааст, obud boshlar. Shuni oling. Ya hojini oling, shuni qo'shib oling. Qo'shtiring bo'lmasa, qo'shtiring. Mana men shu yerda. Tovuq nima qilasiz? Kamera olga tushasiz bo'lmasa. Xo'p, 2100 so'm barодаро Qishqo'ron hamash. Молои ноҳияи Панҷа? Ha, ноҳияи Қумсангир. Ҷайҳун, молои Ҷайҳун будааст. Ина бародаро 1900 ҳам рафтаги яти дуташ. Айтинг. 907 63 75 45. Доставка ҳам када метиҳа? Ай 10 та боло. Доставка мекунам. Бисёр кас мепурса тамошобино. Ҳамин номрои барроро бигирем мега. Ноҳияи Қумсангир адрес. Инам хеле барро боша ёфта метия, набоша ҳам заказ мекунем иншоалло. Ҳамин рӯзои наздик ёфта метия бародаро. 2100 сумӣ муомила дорад, 2000 фурӯхтеста ҳаминора. Бародаро сари тарозу омадагӣ. Яй буқа савдо шуд мега 49 кило баркаш. Ҳа? Ай 400 намераванд? Наброям, ай 350 бояд боло шавад, а? Ина 49 савдо шудагӣ буқа. Чанд? 378 76 бозӣ кардааст. 377 бародарон. 377 кило 49 савдо шид. Плюс минус мекунем хатон. Ана буқа. Бародаро савдо шидагия буқаи калон килобаркаш 49 сомони 50 дирами савдо шидагия 490 кило баромадааст. 490 кило баромадааст. Ако хутон плюс минус мекунем. Ина ғуноҷини баъзе бак барои молкунӣ. Қанча деаст? 75, 7500 сомонӣ муомила дорад. Бозор 7000 кадест. Молия подписчик мо будааст. Вайтинг. 959 46 59 харидоро боша марҳамат. 7.5 гуфтеста 7000 да надодум мегам. Барои молкунӣ ғуноҷинча.